кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии тоҷикистон тарҳеро ба сармоягузорон пешниҳод намудааст ки интиқоли барқи тоҷикистон ба чинро пешбинӣ кардааст мувофиқи ин тарҳ дар назар аст як хати пс0 киловатӣ бо дарозии п50 километр сохта шавад ки қудрати интиқоли 6 мллиард киловат барқ дар соро бошад дар назар аст барои бунёди ин тарҳ 6 мллин доллар масраф шавад ин пешниҳод дар ҳоле сурат гирифтааст ки мардуми кишвар шаш мо дар солаз бар азият мекашанд вазъи таъмини аҳолии кишвар бо барқ дар 24 соли истиқлолият ҳар сол танҳо бадтар мешавад вале бо вуҷуди ин мушкил тоҷикистон алон содироти барқ ба афғонистону қирғизистонро роҳандозӣ кардааст бузургтарин истеъмолкунандаи барқ дар дохили кишвар ширкати алюминрезии талко мебошад ки гуфта мешавад ҳадди аққал чил дарсади барқи неругоҳи барқии норакро масраф мекунад нархи фурӯши барқ ҳам ба ин кишвар камтарин аст ки ш дирам киловат гуфта мешавад дар ҳоле ки нархи барқ ба ҳаволии наздикии дувоздаҳ дирам киловат ва ба корхонаи дигари саноатӣ бҳаф дирам киловат фурӯхта мешавад